пеш аз оғози видео аз ҳама модарон, апоҳо, хоҳаро хоҳиш карда мешавад ки ин видео барои шумо нестад. Хоҳиш мекунем ки видеоро шумо тамошо накунед. Ин видео танҳо барои мардҳо ҳастад. Шумо метавонед то 3 минути ҳамин видеоро тамошо кунед. Вақте ки мо агар сар кардем оғози ҳамин мавзӯъро, аз ҳамат хоҳиш карда мешавад ки тамошо накунед, барои шумо нестад. Ва аз мардҳо хоҳиш карда мешавад ки ин видеоро ҳатман то охир ягон майда нагузаронед ки ҳамаги инҳо барои шумо фоидаи аз замин то осимона дорад. 100% фоида дорад шумода. хоҳен аз ғаму андӯҳ дур бошен, хоҳен ки ризқтон зиёд шава, хоҳен ки мисол саломатитон ҳамеша соз боша. ин видеоро тамошо бикунед ки бовар кунед, ман хостам ин видеоро баҳри мардҳо бикунем ки ҳатман ва зарурия ин видео барои ҳар яки мову шумо. бо диққат то охири видеоро тамошо кунед. Иншоаллоҳ ки барои шумо хеле ва хеле фоидаи калон дорад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба ҳама тамошобиноне ки алҳол бо мо ҳастем. Бо шумо ҳастем Умедҷони Юсуфзод ва хуш омадед ба шабакаи Садои Умед. имрӯз мавзӯе дорем ки ин мавзӯъро ҳамагӣ мо ва шумо интизор будем ва ин мавзӯъро касе тоғол кардагӣ нест ва хеле иншоаллоҳ ки ман далелҳои хеле зиёде ҷамъ кардагим барои ин мавзӯъ, барои ҳамин мардҳо аз замин то осмона бигӯем фоидаи калоне дорад. Иншоаллоҳ ки шумо бо диққат тамошо кунед, баъд дар ҳаққи ман дуо бикунед ки ман ҳамин видеоро бо иншоаллоҳ баҳри шумо пешниҳод кунам. шахсоне ки бо дасти худ худшона ҳаром мекунанд, агар айбам шавад суха мегӯянд баъзе инсонҳо. хай барои занҳо ҷоиз нест тамошо кардани ин видео, хубаш тамошош накунед. инҳо ба чӣ касалиҳо мубаддал мегарданд тамошо бикунед. якум, инсон арақи бисёр мекунад. арақ бисёр мекунад. ва дуюм, мӯи сари инсона мерезона. ва сеюм, инсона устухонша мулоим мекунад ва ба ҳар касалиҳо мубаддал мегардонад. ва чаҳорум, инсона беҳад ғаму андӯҳро дар сараш меёрад. яъне ки неми шумо аҳамият битиҳед, вақте ки ба ҳамин кор карден бисёр ғамгин мешавед, асабӣ мешавед, фикри зиндагиро дар сартон овардан мегирад, ай ҳаёт дилтон хунук мешавад. ва бисёр инсона асабонӣ мекунад, асабиша бисёр мекунад. ва бисёр инсона хароб мекунад, инсона хеле хароб мекунад. ва нури чашми инсона мегирад. ва инсоне ки мегӯяд дар ҷавонӣ бисёр ба ҳамин кор агар мубаддал гашт, то 40 солагӣ бо ҳамсар хоб карда метавонад. баъди ин бо ҳамсари худ хоб кардан хеле барои ӯ душвор мешавад ва хеле азобе мекашад. ба ҳамин чеҳраи инсона нурша айруш мегирад, нури инсон айруш мегирад. ва боз дар сутунмуҳраи инсон зарар дорад. инсона миёндард мекунад ва сутунмуҳрадам хеле маиб меорад. ва баъзе докторҳо мегӯянд ки инсонҳо агар бисёр ба ҳамин мубаддал гашт, ба простатит ҳам меафтад, яъне ки простатит мешавад. ва раги мардинагиро маъюб мекунад. раги мардинагие ки инсон дорад ҳамуна маъюб мекунад. ва гӯшҳоро кар мекунад. ва қоқ кардани рагҳо аст. рагҳои бадани инсона қоқ мекунад. ҳамин раге ки дар бадан дорем оҳиста оҳиста ҳамиа қоқ мекунад. ва умри инсона кӯтоҳ мекунад. ва инсона бисёр фаромӯшхотир мекунад. як чи дар як ҷо мемонӣ, дигар фаромӯш мекунӣ ки вай дар ки ҷо монӣ, як чи аз ёд карда наметавонӣ. айрӯи фаромӯшхотирай. ва инсона дасту поша ларзада медорояд. ин ҳам касалие аст ки инсон камтар синни солаш рафтанда дигар дасту почашам хеле ларзидан мегирад. ай ан ҳамин сабабе ки инсоне ки бо дасти худ хуша ҳаром мекунад, ай ҳамин сабаб аст. ва танги нафаси инсона паст мекунад. нафасаш инсона мегирад, зоб, яъне ки ба мисли зоб мекунад инсона. хеле зарарҳои калон дорад. ин зарарҳое ки гуфтам тона, ин зарарҳои тиббӣ буд. илми тиб гуфтаг. ана ки исломи мо чӣ мега? бо диққат тамошо кунед. якум, ризқи инсона кам мекунад. ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст ки инсоне ки мега агар бо ҳамин худаша мубаддал кард, рӯзи қиёмат дасташ ҳомиладор мешавад. ва мардум мефаҳманд ки дар дунё ба ҳамин кор мубаддал буд, шарманда дар рӯзи қиёмат мешавад. баъд сеюм мега ки инсоне ки бо ҳамин кор даст мезанад, дар лаънати Аллоҳ гирифтор аст. шайтонам Аллоҳ лаънат кард, кофир шуд. мо шуморам ки лаънат кунем чӣ мешем? хутон ки фаҳмидин. ай ҳамин сабаб нигоҳ ки се ҳолате ки дар ислом хеле вазнин аст барои инсон. аз раҳмати Аллоҳ дур мемонӣ, дар лаънати Аллоҳ гирифтор мешавӣ ва бисёри зарарҳо дорад ба ҷисми инсон. ин қадари ман 20 таи ки ба шумо расондум. ин 20 зарар барои шумо буд ки ин қадар зарарҳое ки ҳамин хубай барои худмон мегирем.
و خراب میشه، استخوان در میشه، رگ‌ها تقاق میکنه، عصبیت میکنه، عمر کوتاه میکنه، فراموش خاطری میشوی. این قدر حالت‌هایی که برای ما هسته همگی انا همین از سبب همین چی هست؟ با دست خودمون حرام میکنیم. بعضی‌ها سوخ میگویند، با زبان روسی از والله علم نمیدونن، همین خیلی میگویند. بسیاری انسان‌ها نمیفهمند با دست خود حرام کردن چیست. ای همین سبب برادران عزیز خود رو از این خیلی دور کنین که ضررهای سخت داره برای شما و رستون هم کم میکنه و بی‌براریش کار داره برای شما. یکم جا کار میکنین کارتون برار نمیگیره، بسیار کیدتون میکنن. ای سبب نمی خیلی کارو شخصی که با دست خود خش حرام میکنه. اگر که انسان میگه نمیتونه روزه بگیره، پیامبر صلی الله علیه و گفت روزه بگیره. اگر قوا داشته باشد زودتر است که زن بگیره. ما و شما باید حرکت کنیم، هرچی زودتر زن بگیریم که به همین حالت ها دچار نشویم. این نفس انسان تا درجه های انسان میبرد که ما پناه بطلبیم باید از این چیز. ما همیشه نماز هامون نخونیم، روزه بگیریم، دعا بکنیم، ان شاء الله که ما را خداوند از همین درد، از همین کار بدی هسته که همین ما را دور بکنه. از همه همچون برادر خواهش کرده می شود. این سخن‌هایی که گفتم همش برای فایده شما هست. باقی در امان الله باشین. از این در ویدیوهای بهترین انتظار شوین. باقی در امان الله. السلام علیکم و رحمت الله.